پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات ترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома тоҷикистон сарзамини имкониятҳо, зебоӣ ва ояндаи дурахшон. бо рушди босуръати инфраструктура ва фароҳамсозии шароити мусоид барои сармаягузорӣ, тоҷикистон дари имкониятҳои навро барои ҷаҳон боз мекунад. муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ дар бишкек. бо рӯҳияи баланд ва ифтихори миллӣ ҷашни 35-солагии истиқлолро бо дастовардҳои арзанда ва ниятҳои неку созанда истиқбол мегирем. ҳар як иншоот рамзи пешрафт ва ҳар як иқдом нишони эътимод ба ояндаи ободи ватан. صادرات محصولات به خارج با سرعت رشد یافته. طلبات به میوه و خشک‌میوه‌های تاجیکستان در این بازار پیوسته می‌افزاید. روند همکاری‌ها در سمت صادرات تقویت یافته، شکل معاصر و مؤثر همگرایی اقتصادی را کسب می‌کند. نفوذ محصولات تاجیکستان در بازار بین‌المللی. истифодаи дурусти замин, фаровонии маҳсулот ва ғанигардонии сабади истеъмоли мардумро таъмин мекунад. ҳар қадар замин самаранок кор кард шавад, ҳамон қадар зиндагӣ беҳтар мегардад. рушди кишоварзӣ пояи устувори иқтисоди давлат. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. шаби гузашта дар як қатор шаҳру ноҳияҳои кишвар, махсусан дар шаҳри Кӯлоб, боришоти зиёди борон ва омадани сел рух дод ки дар натиҷаи он дар шаҳри Кӯлоб 3 кас ба ҳалокат расида, 3 тани дигар дар беморхона бистарӣ карда шуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои шахсони фавтида изҳори ҳамдардӣ намуда ба сарвазири мамлакат, раиси вилояти Хатлон ва комиссияи давлатӣ оид ба ҳолатҳои фавқулода дастур доданд ки фавран ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда барои расонидани кӯмак ба оилаҳои зарардида ва ҳарчи зудтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. صبح امروز با سپارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سروزیر کشور قاهی رسولزاده جهت شناسایی با پیامدهای آفت طبیعی تشکیل کارهای برطرف سازی و رسانیدن کمک‌های فوری به مردم ضرر دیده به شهر کولوب سفر نمود. طور اطلاع داده شد شب 1 می بر اثر بارشات شدید در بعضی از محله‌های شهر کولوب حادثه ناخوش طبیعی آبخزی و سیل به عمل آمده برخی از کوچه و محله‌ها آسیب دیدند. در نتیجه این حادثه ناخوش طبیعی متاسفانه 3 ساکن شهر فوتیده، 3 کس دیگر با جراحت‌های گوناگون در مؤسسه‌های طبی بستری شدند. همزمان بر اثر این آفت طبیعی به منزل‌های استقامتی شهروندان، انشاءات یاریرسان، راه‌ها، انفراستراکتور شهری و دیگر انشاءات ضرر رسیده است. همدردی و تسلیت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با پیوندان فوتیدگان و خانواده‌های ضرر دیده رسانیده شد. سروزیر کشور قاهی رسولزاده کمیسیای دولتی اوید به حالت‌های فوق‌العاده، راهبریت ولایت ختلان، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کولوب، ساختارهای مسئول حالت‌های فوق‌العاده، خدمات کمونالی و دیگر نهادهای مسئول شهری، ولایتی و جمهوریوی را جهتی در کوتاه‌ترین مهلت برطرف نمودن پیامدهای آفت طبیعی و رسانیدن کمک‌های فوری به مردم ضرر دیده وظیفه‌دار نمودند. تاکید گردید که تکنیک و مکانیزم‌های ضروری پورا سفربر گردیده، کارهای تازه نمودن راه و کوچه‌ها، برقرارسازی حرکت نقلیات،
таъмири инфрасохтори зарардида ва расонидани кӯмак ба аҳолӣ бояд дар муҳлати кӯтоҳ анҷом дода шавад. ҳамзамон ба масъулон супориш дода шуд ки гурӯҳҳои корӣ ташкил намуда аҳолии осебдидаро бо маводи ғизоӣ таъмин созанд, ёрии аввалияи тиббию санитарӣ расонанд, сокинони минтақаҳои хавфнокро ба ҷойҳои бехавф шонида дар мавзеъҳои осебпазир навбатдории шабонарӯзӣ ташкил намоянд. ҳоло дар кӯчаҳо ва маҳаллаҳои аз офати табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб бо истифода аз техникаву механизмҳои махсус корҳои бартарафсозии оқибатҳои сел, тозакунии минтақаҳо ва барқарор намудани шароити мӯътадили зиндагии сокинон идома дорад. Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар маҳалли офати табиӣ бо мардуми зарардида суҳбату вохӯрӣ намуда изҳор дошт ки аз соатҳои аввали вазъи ба амал омада рафъи оқибатҳои офати табиӣ ва расонидани кӯмаки фаврии аввалия ба сокинони зарардидаи шаҳри Кӯлоб таҳти таваҷҷӯҳ ва назорати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ёдовар мешавем ки субҳи имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарвазири мамлакат, раиси вилояти Хатлон ва комиссияи давлатӣ оид ба ҳолатҳои фавқулода дастур доданд ки фавран ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда барои расонидани кӯмак ба оилаҳои зарардида ва ҳар чӣ зудтар бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. дар пайи рух додани офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб таҳти раёсати сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ситоди ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ки дар он масъалаҳои вобаста ба бартарафсозии оқибатҳои ҳодисаи мазкур мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор дода шуданд. зимни ҷаласа сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуд ки тамоми сохторҳои дахлдор бояд корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табииро ҳар чӣ зудтар ва бо сифати баланд ба анҷом расонанд. қайд гардид ки комиссияи ҷумҳуриявӣ фаъолияти худро оғоз намуда барои муайян намудани ҳаҷми пурраи хисорот ва андешидани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати барқарорсозии инфрасохтори зарардида чораҳои мушаххас амалӣ карда истодаанд. ба иттилои масъулон бар асари офати табиӣ тахминан 850 оила зарар дидааст. дар ин замина таъмини оилаҳои зарардида бо маводи аввалияи хӯрока ва ниёзи рӯзмарра яке аз масъалаҳои афзалиятнок арзёбӣ гардид. зикр шуд ки дар наздиктарин фурсат кӯмакҳои яквақтаинаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои осебдида расонида мешавад, зеро вазъ таҳти назорати бевоситаи роҳбари давлат қарор дорад. дар ҷараёни муҳокима аз таҷрибаи бартарафсозии офатҳои табиии солҳои гузашта ёдовар шуда саҳми маблағгузорӣ ва кӯмакҳои пешвои миллат дар барқарорсозии минтақаҳои осебдида махсус таъкид гардид. сарвазири мамлакат ҳамзамон дастур дод ки дар минтақаҳои хавфнок корҳои мустаҳкамсозӣ ва пешгирӣ пурзур гардида лоиҳаҳои соилмустаҳкамкунӣ ва деворбандӣ дар кӯтоҳтарин муҳлат таҳия ва пешниҳод карда шаванд. таъкид гардид ки назорати доимии минтақаҳои хавфнок бояд дар тамоми фаслҳои сол таъмин гардида аҳолии осебдида бо маводи сӯзишворӣ, оби нӯшокӣ ва нерӯи барқ сари вақт таъмин карда шаванд. дар фарҷоми ҷаласа сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба тамоми сохторҳо ва кормандони хизматрасон ки дар шабу рӯзи гузашта дар паҳлӯи мардум қарор дошта барои коҳиш додани оқибатҳои офат саҳм гузоштаанд изҳори миннатдорӣ намуд. ҳамзамон зимни ҷаласа ба масъалаи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. таъкид гардид ки корҳои ободониву созандагӣ бояд боз ҳам тақвият дода шуда, сохтмони корхонаҳои истеҳсолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ бояд вусъат бахшида шавад. зикр шуд ки ҳоло бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як зумра корхонаҳои нави истеҳсолӣ дар ҳоли сохтмон қарор дошта ба рушди иқтисодӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат хоҳанд кард. ҳамаи маълумотҳои марбут ба рафъи оқибатҳои офати табиӣ ва рушди минбаъдаи тамоми бахшу соҳаҳо дар ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ мавриди баррасии муфассал қарор гирифта барои иҷрои онҳо супоришҳои мушаххас дода шуданд. дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Кӯлоб сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода бо шароити корӣ дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки насоҷии шаҳри Кӯлоб шинос шуданд. гузориши хабарнигорони мо. дар доираи сиёсати бунёдкоронаву таваҷҷӯҳи пайваста ва иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таъмини рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар дар шаҳри Кӯлоб тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, корхонаҳои истеҳсолие ки бо сабабҳои гуногун аз фаъолият боз монда буданд аз нав эҳё мегарданд ва ба фаъолият шурӯъ менамоянд. яке аз чунин корхонаҳо ки муддати тӯлонӣ фаъолият надошт ин ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки насоҷии шаҳри Кӯлоб мебошад ки имрӯз бо дастгирии давлатӣ ва ҷалби сармоягузорӣ дубора ба кор дароварда шуд.
ضمن سفر کاری سروزیر جمهوری تاجیکستان قوی رسولزاده به کارخانه فعالیتش برقرار کرده شده تشریف آورده با شرایط کاری جریان استحصالات و نقشه‌های رشد منبعدی آن از نزدیک شناس گردید. طور اطلاع داده شد در مرحله اول در کارخانه زیاده از 120 جای کار دائمی تأسیس داده شده است که اکثرا ساکنان محلی با جای کار تامین گردیدند. با مقصد بلند برداشتن اقتدار استحصالی و بهتر نمودن صفت محصولات به کارخانه زیاده از 300 عدد تکنیکا و واسطه‌های نقلیات وارد کرده شده است. این اقدام امکان می‌دهد که حجم استحصالات افزایش یافته کارخانه در آینده به یکی از مرکزهای مهم استحصالی منطقه تبدیل یابد. مسئولین کارخانه ابراز داشتند که طبق نقشه‌های پیش بینی شده تا ماه سپتامبر سال جاری شماره جای‌های کاری به 300 نفر رسانیده می‌شود. این تدبیر با کاهش دادن سطح بیکاری، بلند برداشتن درآمد اهالی و تحکیم اقتدار اقتصادی در شهر کلاب مساعدت خواهد کرد. در ادامه سفر کاری سروزیر جمهوری تاجیکستان قوی رسولزاده از جریان کارهای رنگ‌وبارنمایی و از نوسازی کارخانه‌های صنعتی نیز دیده نمود، از جمله کارهای برقرارسازی در کارخانه بتک گروه که در زمینه کارخانه سابق پخت تازه‌کنی شهر کلاب عملی گردیده ایستادند مورد توجه قرار گرفت. با سروزیر مملکت اطلاع داده شد که در دوره از نوسازی کارخانه کارهای ساختمانی و تجدید با سرعت ادامه داشته پس از به استفاده دادن آن جایهای کاری دائمی فراهم آورده می شود. کشاورزان شهر سرافشان با اندیشیدن تدبیرهای ضروری در رشد ساحه کشاورزی و افزایش حجم استحصالی محصولات سهم ارزنده می‌گذارند. با این هدف باز هم رشد دادن ساحه معاون سروزیر کشور سلیمان ضیازاده از رفت کارهای صحرایی در خواجگی‌های دهقانی شهر سرافشان دیدن نمود. کشاورزان شهر تصمیم دارند که امسال در میدان زیاده از 2500 گکتار کارتوشکا و 1250 گکتار پیاز کشت نمایند. تفصیلات در گزارش همکارانمان. تأمین امنیت عضوقواری یکی از سمت‌های افضلیتناک سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان به شمار رفته با فراهم آوردن شرایط مساعد جهت تأمین اهالی با محصولات کافی و با صفت غذایی روانه گردیده است. در این زمینه کشاورزان و خواجگیداران شهر سرافشان سهم نظررس گذاشته سال از سال حجم استحصال محصولات کشاورزی را زیاد می‌نمایند. طبق اطلاع امسال دهقانان چشمکاردان شهر سرافشان تصمیم دارند که در میدان زیاد از 2500 گکتار کارتوشکا و 1250 گکتار پیاز کشت نمایند. فعلا نشأونمای زراعت‌های کشاورزی در همه شکل‌های خواجگیداری شهر سرافشان در حالت خوب قرار داشته خواجگیداران از اصول‌های معاصر و پیشرفته کشاورزی هرچه بیشتر استفاده می‌نمایند. ضمن بازدید از رفت کارهای صحرایی معاون سروزیر مملکت سلیمان ضیازاده به مسئولین مقامات محلی و کشاورزان تاکید نمودند که افزایش حجم استحصال محصولات کشاورزی وسیع گردیدن میدان کشت و استفاده ثمرناک هر یک قطعه زمین امکان می‌دهد تا اینکه طلبات بازار داخلی با محصولات وطنی بهتر تامین گردیده وابستگی از واردات محصولات غذایی کاهش یابد. طبق اطلاع ریاست کشاورزی شهر سرافشان عین حال در حدود شهر 2163 گکتار باغ‌های عنعنوی، اینتنسیوی و سوپر اینتنسیوی موجود میباشد. تنها در دوام سال جاری نزدیک به 20 گکتار باغ‌های نو و 18 گکتار تاکزار بنیاد گردیده است. قید گردید که تدبیرهای مذکور جهت تحکیم امنیت عضوقواری، رشد اقتصادی محلی، تأسیس جایهای نو کاری و افزایش امکانیت‌های صادراتی محصولات وطنی زمینه مساعد فراهم می‌آورند. الحال کشاورزان شهری سرافشان با استفاده از تجربه پیشرفته، تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر کشاورزی کوشش و تلاش خود را به آن روانه نمودند که حجم استحصال محصولات کشاورزی را بیشتر نمایند. فردوس عمرزاده، آرزو معروفزاده، شهر سرافشان، اخبار. امروز در قصر تنیس و مجموعه ورزش‌های آبی مسابقه بین‌المللی جودو دوشنبه گراند اسلم 2026 رسما آغاز گردید. در این چرابینی سطحی بلندی ورزشی نمایندگان فدراسیون جودوی تاجیکستان و دیگر ساختارهای مربوطه اینچنین بهترین ورزشکاران جهان اشتراک نمودند. توجه نمایید به گزارش نوبتی. در قصر تنیس و مجموعه ورزشی آبی پایتخت مراسم رسمی افتتاح یکی از چرابینی‌های با نفوذ سیر جهانی جودو گراند اسلم دوشنبه 2026 برگزار گردید. در مراسم معاون یکم رئیس شهر دوشنبه، رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت فدراسیون جودوی تاجیکستان اسماعیل محمدزویر، دیرکتور لاجستیکی فدراسیون بین‌المللی جودو خانم اگوی галея لویزا شرکت نمودند. قابل ذکر است که در گراند اسلم دوشنبه 2026 240 جودوکار از 34 کشور جهان شرکت دارند. در جریان چرابینی پرچم‌های همه کشورهای اشتراکچی به نمایش گذاشته شده. اینچنین برنامه کنسرتی که انعکاسگر فرهنگ ملت تاجیک میباشد پیشنهادی حاضرین گردید. امروز
جدا میدانی ننگ است امروز جدا میدانی ننگ است روح و روانی میدانی ننگ است. ضمن سخنرانی خود президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир таъкид намуд ки соҳаи варзиш барои ташаккули насли солиму тавоно дар ҷомеа аҳамияти аввалин дараҷа дорад. Мавсуф зикр намуд ки аз рӯзҳои аввали истиқлолияти давлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва омодасозии варзишгарони касбӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуданд. Бо ташаббуси пешвои миллат як қатор барномаҳои давлатӣ ҷиҳати рушди устувори соҳа дар ҷумҳурӣ қабул гардиданд. маҳз дар натиҷаи чунин сиёсати дурбинона варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ аз ҷумла гран-при, гранд-слам, ҷоми ҷаҳон ва чемпионатҳои ҷаҳону осиё иштироки фаъолона намуда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. соли ҷории ҷудокорони тоҷик бо масъулияти баланд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда сазовори 4 медали тилло, 4 нуқра ва 3 биринҷӣ гардиданд. ҳамчунин таъкид гардид ки моҳи декабри соли ҷорӣ мусобиқаи мастерс 2026 дар шаҳри душанбе баргузор мешавад ки яке аз бонуфузтарин чорабиниҳо дар низоми байналмилалии ҷудо ба ҳисоб меравад. инчунин директори логистикии Федератсияи байналмилалии ҷудо Агуй Галея Луиза зимни баромади худ ба Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд баргузор намудани мусобиқаи гранд-слам изҳори миннатдории самимӣ намуд. пешрафти ҷудои Тоҷикистон аз рушди оммавӣ то варзиши касбӣ ва ташкили мусобиқаҳо ба таври равшан эҳсос мегардад. ин муваффақият ҳамчунин бо интихоби шумо ҳамчун мизбони мусобиқаи мастерс ки моҳи декабр дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад тасдиқи худро пайдо намуд, афзуд Галея Луиза. бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон гранд-слами Душанбе 2026 расман ифтитоҳ ёфт. дар рӯзи дуюми яке аз пурнуфузтарин мусобиқаҳои сайри ҷаҳонии ҷудо гранд-слами Душанбе паҳлавонон дар 4 вазн, 2 вазн миёни мардон ва 2 вазн миёни бонувон ба татамми баромада рақобатҳои ҷолибу пуршиддатро ба намоиш гузоштанд. дар баробари ҷудокорони номдори ҷаҳону варзишгари тоҷик 8 мард ва 1 бону низ дар ин рӯз ҳунару маҳорати хешро нишон дода барои ҷойҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. паҳлавони ҷавон ва муваффақи кишвар Муҳиддин Асадуллоев дар вазни то 73 кило ҳунарнамоии хешро аз даври дуюм оғоз намуд. ӯ дар ин марҳила бо ҷудокори Амороти Муттаҳидаи Араб Карим Абдуллоев нерӯсанҷӣ кард. дар ин дидор бинобар камфаъолӣ довар варзишгари Аморотро бо 3 шидо ҷазо дода пирӯзӣ насиби Асадуллоев гардид ва ӯ ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфт. дар марҳилаи чорякниҳоӣ Муҳиддин Асадуллоев бо намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Иноят Телманов рақобат анҷом дод. ин нерӯсанҷӣ бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт ва паҳлавони кишвари мо бо ба даст овардани имтиёзи юко роҳхати даври нимниҳоии мусобиқаи гранд-слами Душанберо соҳиб шуд. барои роҳхати рақобати ниҳоӣ Асадуллоев бо паҳлавони пурқуввати озарӣ Рашид Маҳмадиев сабқат намуд. дар ин дидор ки бештар аз 10 дақиқа тӯл кашид, Рашиди Озарӣ бо 3 шидо муҷозот шуд ва ҷудокори ҷавони кишвари мо ба рақобати ниҳоӣ баромад. қаҳрамони Осиё 2026 дорандаи медали тиллои чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ва ғолиби чандин мусобиқаҳои сайри ҷаҳонии ҷудо паҳлавони номовари кишвар
муҳиддин асадуллоев дар рақобати ниҳои гранд-слами душанбе 2026 дар вазни то 73 кило бо ҳамтои хеш аз Федератсияи Русия Карен Галстян сабқат намуд. дар дақиқаи аввали нерӯсанҷии мазкур муҳиддин асадуллоев аз як зидди ҳамла истифода намуда ҳарифашро ба тахта пӯш зад. довар сараввал ин партофти асадуллоевро имтиёзи ва зариба огузорӣ кард, аммо пас аз тамошои наворҳои такрорӣ ва зариро ба ипон табдил дод. бо ҳамин тартиб муҳиддин асадуллоев маротибаи дуюм пайҳам ғолиби гранд-слами душанбе гардид. бо ин дастоварди шоёни муҳиддин асадуллоев суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон танинандоз шуд. медали дуюми биринҷиро дар вазни то 73 кило Даниэл Лаврентьев рус молихеш кард. дар вазни то 81 кило барандаи медали нуқраи чемпионати Осиё 2026 ва ғолиби феълии гранд-слами душанбе паҳлавони соҳибноми тоҷик Сомон Маҳмадбеков ҳунарнамоии худро аз даври дуюм оғоз кард. ӯ дар рақобати аввал бо имтиёзи юко барандаи ҷоми Аврупо 2024 ва яке аз ҷудокорони муваффақи рус Таулан Байсиевро мағлуб намуда ба даври чорякниҳоӣ баромад. дар даври чорякниҳоӣ Сомон Маҳмадбеков дар муқобили ҷудокори қазоқ Аскар Наркулов пирӯз шуд. дар ҷараёни ин дидор ҷудокори қазоқ 3 огоҳии шидо гирифт ва аз идомаи мубориза маҳрум шуд. барои роҳ ёфтан ба рақобати ниҳоии мусобиқаи гранд-слами душанбе 2026 Сомон Маҳмадбеков бо ҳамтои худ аз Фаронса Ҷало Алфа Умар ба татами баромад. дар оғози дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ Сомон Маҳмадбеков бо иҷрои як ҳаракати зебо соҳиби имтиёзи юко гардид. дар идома варзишгарон бештари вақтро дар ҳолати муборизаи замин сипарӣ карданд, аммо паҳлавони мо бартарии худро нигоҳ дошт. дар натиҷа Сомон Маҳмадбеков бо ҳамин як имтиёз пирӯз шуда соҳиби рохати финали мусобиқаи бонуфузи гранд-слами душанбе гардид. дар финали вазни то 81 кило Сомон Маҳмадбеков барандаи нишони биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпияи Париж 2024 бо Берн Фашинг ҷудокори австриягӣ сабқат намуд. дар ин қуввоозмоӣ ки бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт, паҳлавони тоҷик бо ба даст овардани имтиёзи юко пирӯзӣ ба даст оварда унвони қаҳрамониро дар гранд-слами душанбе молихеш кард. бо ҳамин тартиб Сомон Маҳмадбеков маротибаи дуюм пай дар пай дар гранд-слами душанбе соҳиби нишони зарин гардид. Масуди Аҳмадзод, Бенёмин Назиров ва Абдулло Ёриф дар вазни 73 кило, Сунатулло Мусоев, Абубакр Боқиев бо Бахтиёр Бозоров дар вазни 81 кило, инчунин Ҷонона Назарова, ягона бонуи тоҷик дар рӯзи дуюм дар вазни 63 кило гранд-слами душанберо бидуни медал ҷамъбаст намуданд. Масуди Аҳмадзод ва Сунатулло Мусоев дар ин чорабинӣ маҳорати баланди касбӣ нишон доданд, аммо барои ба даст овардани нишонҳои биринҷӣ аз ҳарифони хеш мағлуб шуданд. айни замон мунтахаби ҷудои Тоҷикистон бо дарёфти 3 нишони тилло ва 1 биринҷӣ дар ҷадвали умумӣ мақоми аввалро ишғол мекунад. тимҳои Муғулистон ва Федератсияи Русия дар зинаҳои дуюму сеюм қарор доранд. барои нишони зарини Сомон Маҳмадбеков суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон танинандоз гардид. Congratulations, Dushanbe Grand Slam medalists, men under 81 kilo. дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон вохӯрии роҳбарони маъмуриятҳои сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай баргузор шуд.
дар доираи ин вохӯрии намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ доир шуда дар он имкониятҳои сайёҳии тоҷикистон муаррифӣ гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар шаҳри бишкеки ҷумҳурии қирғизистон вохӯрии роҳбарони маъмуриятҳои сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид. дар ин ҳамоиш ки ба майдони муҳими гуфтугӯ ва ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи сайёҳӣ табдил ёфт, ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолона иштирок намуд. дар чорабинии мазкур намояндагони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва котиби созмон ба ҳам омада дар фазои эътимод ва ҳамдигарфаҳмӣ масъалаҳои муҳими соҳаи сайёҳиро мавриди баррасии амиқ қарор доданд. аз рӯи натиҷаҳои вохӯрӣ протокол ба имзо расид ки дар доираи он тарафҳо вазъи ҷорӣ ва дурнамои ҳамкориҳоро дар соҳаи сайёҳӣ баррасӣ намуданд. ташаббусҳо оид ба таъсиси ҳаби сайёҳии созмони ҳамкории Шанхай ва долони сайёҳии созмони ҳамкории Шанхайро ба маълумот гирифтанд ва омодагии худро барои идомаи ҳамкориҳо дар соҳаи сайёҳӣ таъкид карданд. чунин вохӯриҳо нишонаи равшани он аст ки кишварҳои узв ба рушди соҳаи сайёҳӣ ҳамчун яке аз самтҳои муҳими иқтисодӣ ва фарҳангӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. ҳамзамон дар доираи вохӯрии роҳбарони маъмуриятҳои сайёҳии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Бишкек намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ BITF 2026 ташкил карда шуд. чорабинии мазкур ба як саҳнаи васеи муаррифии имкониятҳо ва табодили таҷриба табдил ёфт. тоҷикистон бо табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбафалаккашида, чашмасорон ва мероси ғании фарҳангӣ дар ин гуна минбарҳо ҳамчун як самти ҷолиби сайёҳӣ равшан муаррифӣ мегардад. муаррифии иқтидорҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ BITF 2026 як қадами муҳим дар тақвияти ҳамкориҳои минтақавӣ ва муаррифии имкониятҳои сайёҳии мамлакат ба ҷомеаи байналмилалӣ маҳсуб меёбад. ғурфаи намоишии ҷумҳурии Тоҷикистон зебоии кишварро густурда инъикос намуда, иқтидорҳои сайёҳӣ аз ҷумла захираҳои нодири табиӣ, мероси ғании таърихию фарҳангӣ ва имкониятҳои рушди сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ, солимгардонӣ ва фарҳангиро дар бар гирифт. ин тадбир имконият фароҳам овард ки меҳмонон ва намояндагони ширкатҳои байналмилалӣ бо иқтидорҳои васеи соҳаи сайёҳии Тоҷикистон аз наздик шинос шуда, дар бораи имкониятҳои сафар ба ин сарзамини офтобӣ тасаввуроти равшан пайдо намоянд. ҳамзамон дар ҳошияи намоишгоҳ мулоқоту гуфтушунидҳои судманд бо намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ, сармоягузорон ва шарикони рушд баргузор гардида, масъалаҳои роҳандозии ҳамкориҳои нав, ташкили хатсайрҳои муштарак ва ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба таври муфассал баррасӣ шуданд. иштироки фаъол дар чунин намоишгоҳҳои байналмилалӣ аз ҷумла дар BITF барои баланд бардоштани нуфузи Тоҷикистон ҳамчун самти ҷолиби сайёҳӣ, ҷалби сармоя ва рушди устувори соҳа нақши калидӣ мебозад. дар шаҳри Пензаи Федератсияи Русия барои ба фурӯш баровардани хушкмеваҳои истеҳсоли Тоҷикистон гӯшаҳои алоҳидаи савдо ташкил шудааст ки ин иқдом ба рушди соҳаи кишоварзӣ, афзоиши содироти маҳсулоти ватанӣ ва муаррифии бештари хушкмеваҳои ватанӣ дар бозорҳои хориҷӣ мусоидат хоҳад кард. Иброҳим Назруллозода ва Хуршеди Саидаҳмад аз Федератсияи Русия гузориш омода намуданд. маъмурияти бозори марказии шаҳри Пензаи Федератсияи Русия барои ба фурӯш баровардани меваҳои хушки ҷумҳурии Тоҷикистон гӯшаҳои махсуси савдо ҷудо намуданд. ин иқдом дар доираи таҳкими равобити иқтисодиву тиҷоратии миёни ду кишвар амалӣ гардида ба густариши содироти маҳсулоти ватанӣ мусоидат мекунад. меваҳои хушки Тоҷикистон аз ҷумла зардолу, мавиз, анҷир ва дигар навъҳои хушсифат бо риояи стандартҳои байналмилалӣ ба бозори вилояти Пенза ворид карда мешаванд. ташкили растаҳои алоҳида имкон медиҳад ки хушкмеваҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол бо шароити беҳтар ба намоиш гузошта шуда дастраси бештари харидорон гардад. Покупаю всегда у ребят вкусный, хороший таджикский компот. Вот у них свежий, хороший. Курага, посмотрите, какая отличная, хорошая. 3 сортов. И орехи. Все из Таджикистана. Ребят продают, молодцы, очень все красиво, вкусно и удобно. чунин тадбирҳо на танҳо сатҳи содиротро афзоиш медиҳанд, балки ба муаррифии бештари маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон дар бозорҳои хориҷӣ заминаи мусоид фароҳам меоранд. ҳамзамон ин раванд метавонад
ба таъсиси робитаҳои мустақими тиҷоратӣ байни истеҳсолкунандагон ва харидорони хориҷӣ мусоидат намояд. меваҳои хушки кишвари азизамон хориҷ аз кишвар низ харидори бисёре доранд. албатта дар обу ҳавои тозаи тоҷикистон меваҳои ширину болаззат ва сервитамин мешаванд. қобили зикр аст ки вилояти пенза бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонидааст. дар доираи ин созишнома интиқоли мунтазами маҳсулоти кишоварзии вилояти хатлон ба бозорҳои вилояти пенза ба роҳ монда мешавад. ин ҳамкорӣ ҳамчун қадами муҳими тақвияти робитаҳои иқтисодӣ арзёбӣ гардида интизор меравад ки дар оянда ҳаҷми содироти маҳсулоти ватанӣ ба федератсияи русия боз ҳам бештар гардад. истифодаи чунин имкониятҳо метавонад ба рушди бахши кишоварзӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва афзоиши даромади содиротӣ мусоидат намояд. бо татбиқи чунин иқдомҳо тоҷикистон мавқеи худро дар бозорҳои байналмилалӣ тадриҷан таҳким бахшида ба унвони содироткунандаи маҳсулоти босифати кишоварзӣ бештар шинохта мешавад. иброҳим назлозода, хуршеди саидаҳмад, федератсияи русия, ахбор. ҳоло дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 124 гектар буғутогзор мавҷуд аст ки дар онҳо номгӯи гуногуни мева истеҳсолу ба фурӯш бароварда мешавад. имсол тибқи дурнамо дар вилоят бунёди 30 гектар буғи нав дар назар аст. гузориш дар ин хусус. бо мақсади ба кишвари сабз табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон ва вусъати корҳои ободониву созандагӣ, кабудизоркунӣ ва васеъ намудани майдони боғот дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон як қатор корҳои бунёдӣ амалӣ гардида дар баробари рушди дигар самтҳо дар соли равон ба ҳолати имрӯза зиёда аз 124 гектар буғ бунёд гардидааст. ин навбат дар деҳаи шитами ҷамоати деҳоти вери ноҳияи Шуғнон маъракаи муҳими ниҳолшинонӣ бо иштироки сокинони ноҳияи Шуғнон, роҳбарону кормандони иdoravу муассисаҳои вилоятӣ баргузор гардид. امروز تمام کارمندان اداره های ماموری ولایت مختار کردستان بدخشان در دهه شتم نوای شغنان قرار داریم و در اینجا زیاده از 10 گکتار جنگلزار باغزار بنیاد شده ایستاده است. боғ дар ин мавзеъ дар масоҳати 10 гектар бунёд гардида дар он зиёда аз 4000 бех дарахтони мевадиҳанда аз қабили себу зардолу шинонда шуданд. қобили зикр аст ки соли гузашта низ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ин мавзеъ боғ бунёд гардида айни замон нисфи дарахтони шинондашуда дар ҳоли нашунамо қарор доранд. бо афзоиши масоҳати боғҳо дар ин мавзеъ на танҳо симои табиии деҳа беҳтар мегардад, балки барои сокинони маҳаллӣ имконияти истифодаи меваи тару тоза ва ташкили ҷойҳои нави корӣ низ фароҳам хоҳад шуд. дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ корҳои созандагии ободонӣ рафта истоданд ки ҳадаф аз онҳо истиқболи сазовори 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ин самт вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳам дар канор нест ва дар айни замон дар ҳудуди шаҳри Хоруғ ва навоҳии вилоят корҳои ободонии созандагӣ рафта истоданд ва яке аз онҳо ин самти рушди соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла созмон додани боғҳои нав дар ҳудуди вилоят мебошад ва имрӯз тамоми иdoravу муассисаҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ҳашари дастаҷамона дар мавзеи шитами ноҳияи Шуғнон иштирок доштанд ва ба таври дастҷамона дарахтони мевадорро дар ин мавзеъ шинонданд. иштироки кормандони идораҳо дар ин иқдоми неку наҷиб гувоҳиҳон аст ки онҳо нисбат ба муҳити зист, рушди ҷомеа ва ободонии ватан саҳми арзанда гузошта ҷиҳати вусъати корҳои ободониву созандагӣ ва хорамгардониву кабудизоркунӣ пайваста талош меварзанд. Кабудизоркуниву сарсабзгардонии вилоят имрӯз шиҳори ҳар як фард буда, бо заҳмат ва кӯшиши ҳар сокин раванди созандагиву ободонӣ мин баъд низ идомаи мантиқӣ хоҳад ёфт. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи Шуғнон, ахбор. ноҳияи Фархор яке аз ноҳияҳои пешқадам дар соҳаи пахтакорӣ ба шумор меравад. соли ҷорӣ дурнамои кишти пунбадона дар ноҳия 9700 гектар пешбинӣ шуда буд ва он то имрӯз пурра таъмин гардидааст.
дар ноҳияи Фархор ки заминҳои корам зиёд аст, заҳматкашони кооперативҳои тиҷоратӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ бештар ба кишту парвариши пахта майл доранд. Кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Дӯстии 60 дар ноҳия аз хоҷагиҳои муваффақ дар самти парвариши пахта ва ғаллакорӣ буда ҳамасола дар заминҳои ихтиёрии кооператив пунбадона ва зироати ғалла кишт карда мешавад. Дар ин мавсим низ аҳли заҳмат нақшаи киштро анҷом дода нашъунамои зироатҳо хуб мушоҳида мегардад. Чунин низоми кор дар саҳро бевосита аз интихоби дурусти тухмиҳои хушсифат ва маҳсули заҳмати бечунучарои деҳқонон вобастагӣ дорад. дастовардҳои ҳамасолаи меҳнатиро хоҷагидорон аз баракати соҳиби истиқлолӣ ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати кишоварзон арзёбӣ мекунанд. ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳудуди ҷамоат, ҳудуди ноҳия ва берун аз о аз ин пахтае ки мо кишт мекунем, мо ҳамчун хоҷагии тухмипарвар умеди калон доранд. аз ҳамин лиҳоз мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи коркарди агротехникии пахтаро сари вақт дар ҳолатҳои муайян ба ҷо биёрем, ҳосилнокии баланд бигирем ва тухмии хусифат ба даст биёрем ва хоҷагиҳоро ба тухмии хусифат таъмин намоем. масъулони кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Дӯстии 60 яке аз омилҳои асосии фаровонҳосилиро ба интихоби тухмии хушсифати мутобиқ ба иқлими минтақа ва риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ арзёбӣ менамоянд. бо ин дар назардошт ва таъмини дигар хоҷагиҳои хурду бузурги ноҳия бо тухмии аълосифат заҳматкашон аз тамоми имконоти мавҷуда истифода менамоянд то аз зироати кишт намудаашон ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. дар майдони 25 гектар кишти гандум барвақтӣ гузарондем. ҳамаи коркардои агротехникиро сари вақт ба ҷо овардем ва ҳар гектар 2 маротиба 400 килограмм азот озуқа додагием. умед дорем ки аз ин гандум на кам аз 60 центнер зиёд ҳосил ба даст биёрем. бо мақсади расидан ба ҳадафи асосии стратегӣ таъмини амнияти озуқавории кишвар, аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолии ноҳияи Фархор пайваста талош меварзанд ки бо истифода аз боду ҳавои мусоид, интихоби тухмиҳои аълосифати ба иқлим мутобиқ, тавсияи мутахассисони соҳа ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳар порча заминро самаранок истифода бурда ба дастовардҳои назараси меҳнатӣ ноил гарданд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. дар ноҳияи Ҷабор Расулов майдони умумии заминҳои назди ҳавлигии 2813 гектарро ташкил медиҳад. сокинон асосан дар замини назди ҳавлигии худ картошка, сабзавот ва полезиҳоро кишту парвариш мекунанд. дар самти истифодаи оқилонаи заминҳои назди ҳавлигӣ сокинони деҳоти деҳмой намунаи ибрат ҳастанд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов маҳорату кордонии деҳқонони деҳоти деҳмой дар кишту парвариши картошка ва сабзавоти барвақтӣ қобили ситоиш аст. истифодаи самараноку оқилонаи заминҳои наздиҳавлигӣ далели ин гуфтаҳо ба ҳисоб меравад. дар заминҳои наздиҳавлигии сокинони деҳот ки дар маҷмӯъ 214 гектарро ташкил медиҳад, асосан картошка, пиёз, сабзӣ, сирпиёз, карам, кабудиҳо ва дигар намуди зироати кишоварзӣ кишт карда шудааст. баъди ҷамъоварии ҳосил такроран дигар намуди зироат кишт карда мешавад. сокинон дар як сол аз заминҳои наздиҳавлигӣ то 4 маротиба ҳосил рӯёнида дар баробари таъмини оила ҳамзамон ҳаҷми муайяни маҳсулоти кишоварзиро дар бозорҳо пешниҳоди харидорон менамоянд. истифодаи самараноки замини наздиҳавлигӣ аз ҷониби сокинон имкон медиҳад ки давоми сол фаровонӣ таъмин бошад ва вобастагии оила аз бозор коҳиш ёбад. айни замон картошка ва сабзавоти барвақтӣ нашъунамои хуб дошта бо мақсади рӯёнидани ҳосили дилхоҳ сокинон ба обмонӣ ва коркарди байни қатори зироат машғуланд. бо мақсади саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ дар деҳоти деҳмой замини байни қатори боғот низ самараноку оқилона истифода мешавад. дар байни қатори боғот асосан картошка ва сабзавот кишт карда шудааст ки нашъунамои хуб дорад. ба қатори заминҳои кушод заминҳои байни қатори боғҳо низ истифода бурда мешавад. ин ба манфиати кор аст. ҳоҷагиҳои деҳқонӣ картошка, сирпиёз, сабзӣ, пиёз кишт намуда ҳам аз боғот ҳам аз байни қатори боғот ҳосил мегиранд. барои гирифтани ҳосили зиёд кишоварзони ноҳия кӯшиш ба харҷ дода истодаанд. кишоварзони ҷамоати деҳмой то имрӯз дар майдони бештар аз 1000 гектар замин зироати баҳорӣ аз ҷумла ғалладонагӣ, пахта, картошкаи барвақтӣ, сабзавоту полезӣ кишт намудаанд. дурнамои кишти зироати баҳорӣ дар маҷмӯъ 2300 гектарро ташкил медиҳад.
таъкид кардан ба маврид аст ки деҳқонони ноҳияи ҷаббор расулов ҳамасола аз аввалинҳо шуда маҳсулоти барвақтии кишоварзӣ ба монанди пиёз, сабзӣ, картошка, карам, сирпиёз, помидору бодиринг ва кабудиҳоро вориди бозорҳо менамоянд. ҷиҳати таъмини фаровонии бозор дар оянда низ раванди парвариши сабзавот ва дигар намуди зироат дар гармхонаҳо ва заминҳои кушод тақвият бахшида мешавад ва хоҷагидорон дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ саҳми арзанда мегузоранд. кишоварзони ноҳияи шаҳри нав то имрӯз дар заминҳои лалмиву обӣ пахта, ғаллодонагиҳо, сабзавот, полезиҳо ва дигар навъҳои зироатро кишт намуданд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи шаҳри нав бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ватанӣ тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ гардида истоданд. бо ҷалби мутахассисони соҳибтаҷрибаи соҳа ва истифодаи усулҳои муосири агротехникӣ кишоварзон ба кишти пахта, ғалладона ва навъҳои гуногуни сабзавот машғул мебошанд. масъулини ноҳия иброз медоранд ки имсол майдони кишти зироатҳои кишоварзӣ нисбат ба солҳои гузашта зиёд гардида барои ба даст овардани ҳосили фаровон тамоми имкониятҳо муҳайё гардиданд. ҳамзамон ба деҳқонон ҷиҳати истифодаи тухмии хушсифат, обёрии дуруст ва мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон машваратҳои муфид дода мешаванд. бояд гуфт ки тибқи нақшаи имсол дар ноҳия 300 гектар пахта кишт мегардад ки аллакай нақшаи бар уҳда доштаро масъулин бар зиёд иҷро карданд. аз ин миқдор дар майдони 60 гектар пахтаи зери плёнка кишт шудааст. ҷиҳати иҷрои дурнамои сохтори кишт 4 зироат яъне кишти пахта, пиёз, сабзӣ ва картошка ба пуррагӣ нақша иҷро гардид. имрӯз хоҷагидорони ноҳия ҷиҳати дар сатҳи даркории корҳои назаррасро ба анҷом расонда барои осили дилҳо гирифтан корҳои саҳроиро ба анҷом расонда истодаанд. кишоварзони ноҳияи шаҳри нав бо рӯҳияи баланд ва ҳисси масъулият дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ ва саҳми назаррас гузоштан барои фаровон гардидани маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳо талош доранд. гузориши Дилшод Раҳмонзода ва Садриддин Иброҳимзода аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилоъоти ахбор. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар баробари ташкили ҳавзҳои моҳипарварӣ, обанбори баҳри Тоҷик, дарёи Сир ва дигар кӯлударёҳо макони сукунат ва дар шароити табиӣ инкишофёбандаи моҳӣ ба ҳисоб мераванд. имрӯзҳо давраи тухмигузории моҳиҳои гарми дӯсте дар шароити табиӣ инкишофёбанда буда сайди он то анҷоми давраи тухмигузорӣ манъ аст. гузориш дар ин хусус. обанбори баҳри тоҷик ҷои сукунати моҳиҳои гармидӯсти зағорамоҳӣ, амури сафед, пешонапаҳн, гулмоҳӣ ва дигар намудҳои дар шароити табиӣ инкишофёбанда буда ҳар сол аз ҳисоби тадбирҳои такрор истеҳсолкунӣ сар додани 2 миллион моҳича захираи моҳӣ афзоиш дода мешавад. ба таъкиди олимон моҳиҳои дар шароити табиӣ инкишофёбанда дар баҳри тоҷик 43 намуд буда 14 намуди онҳо аҳамияти сайди саноатӣ доранд. моҳиҳо асосан дар болооби обанбор бо гарм шудани ҳаво ва тухмгузорӣ оғоз менамоянд. соли 2025 бо мусоидати кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамкории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд аз тарафи сарриёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят дар мавзеи болооби обанбори баҳри тоҷик ҷои тухмгузорӣ, ҳаракати моҳиҳо 37 километр каналҳо ташкил ёфта шохобҳо пайваст карда шуд. ин кор ба он мақсад амалӣ карда шуд ки дар давраи тухммонӣ моҳиҳои дар шароити табиӣ инкишофёбанда дар мавсими обёрӣ ё фасли терамоҳ бо паст шудани сатҳи об дар болооб монда талаф наёбанд. бо кофтани каналҳо роҳи ҳаракати моҳичаҳо ба баҳр ташкил ёфт ва таври мутахассисон пешбинӣ намуданд ин тадбир барои ҳифзу эмин нигоҳ доштани то 10 миллион моҳичаҳо аз талафёбӣ ва инкишофу афзун шудани захираи моҳӣ дар обанбори баҳри тоҷик мусоидат менамояд. зиёда аз 84 маротиба мо амалиётҳои фаврӣ дар ҳудуди вилоят дар махзанҳои табиии об дар дарёи Зарафшон, ҳавзаи Сирдариё, обанбори баҳри гузарондем. 7 мавод нисбати 9 нафар ба мақомотҳои ҳифзи худ пешниҳод карда шуд. ҳамчунин ҷиҳати дастрасии хоҷагиҳои моҳипарвар ба моҳичаҳо барои минбаъда парвариши он дар ҳавзҳои алоҳида ба таври сунъӣ ташкил ёфта дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корпорасияи моҳии тоҷик дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 16 ҳавзҳо барои зиёд намудани моҳичаҳо аз инкубатсия, баҳри такрор истеҳсолкунӣ ва таъмини хоҷагиҳои моҳипарварии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, Хатлону Бадахшон фаъолият менамояд.
дар хоҷагӣ ҳавзҳои хурди парвариши модармоҳӣ ба роҳ монда шуда ба воситаи сехи инкубасионӣ тухми моҳӣ муддати муайян нигоҳдорӣ шуда баъди инкишоф ёфтан ба ҳавзҳои махсуси омодашуда интиқол дода мешавад. дар сехи истеҳсолӣ ба таври инкубасионӣ то 7 миллион моҳича дар ҳоли инкишоф буда баъди муддати муайян ба ҳавз интиқол дода нигоҳдорӣ мекунанд ва баъди 5-6 моҳи инкишоф ёфтан мутобиқшавӣ ба хоҷагиҳои моҳипарварии ҳудуди ҷумҳурӣ дастрас карда мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд масоҳати замини хоҷагиҳои барои ташкили ҳавзҳои моҳипарварӣ пешбинишуда 684 гектар буда, аз ин дар 511 гектар 37 хоҷагиҳо ба парвариши моҳӣ машғуланд. инчунин масоҳати обанбори баҳри тоҷик кӯлу дарёҳои ҳудуди вилоят 43211 гектарро ташкил медиҳад. дар вилояти Суғд давоми сол аз ҳисоби обанбори баҳри тоҷик ва хоҷагиҳои моҳипарварӣ сайди саноатии моҳӣ 900 то наздик 1000 тоннаро ташкил медиҳад. дар шаҳри бохтар даври вилоятии фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ як матову садранг бо шукӯҳ шаҳомати хос баргузор гардида беҳтарин намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ ва либосҳои миллӣ ба намоиш гузошта шуд. тибқи арзёбии мутахассисон ин чорабини фарҳангӣ ба ҳифзу эҳёи анъанаҳои миллӣ, баландбардоштани худшиносии миллӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ мусоидат менамояд. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри бохтар даври вилоятии фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ як матову садранг бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон, намояндагони ташкилоту муассисаҳо, аҳли илму адаб, тарроҳон ва ҳунармандони варзида аз шаҳру ноҳияҳои вилоят бо шукӯҳи хоса баргузор гардид. ин тадбири фарҳангӣ бо ибтикори раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон роҳандозӣ гардида аз намоиши бошукӯҳи ҳунарҳои мардумӣ оғоз ёфт. чорабинӣ ба як гулзори зиндаи санъат табдил ёфта беҳтарин намунаҳои чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ ва матоъҳои дастбофти атласу адрас бо рангу ҷилои нотакрор пешкаши тамошобинон гардонида шуд. меҳмонон ва иштирокчиён ба маҳсули дасти занону духтарони ҳунарманд баҳои баланд дода сифати духт, интихоби зебои нақшу нигор ва истифодаи ҳунармандонаи рангҳои табииро нишонаи заковат, сабру таҳаммул ва завқи баланди зебои парастии зани тоҷик арзёбӣ карданд. таъкид шуд ки ҳар як нақши рӯи матоъ таҷассумгари таъриху фарҳанги ғании миллат мебошад. зикр гардид ки баргузории чунин чорабиниҳо дар доираи сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ гардида ҳадафи он ҳифзи мероси ниёгон, эҳёи анъанаҳои миллӣ ва таҳкими арзишҳои фарҳангӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ мебошад. масъули дасти худамонро ба намоишҳо мебурем ва миннатдори худамро ба пешвои миллат мерасонам ки мо занҳоро дастгирӣ карданд. мо имрӯз аз ин ҳунари худамон зиндагиамонро пеш мебарем. дар идомаи фестивал ки аз рӯи номинатсияҳои гуногун, тарроҳи либосҳои кӯдакона, ҷавонон ва калонсолон, инчунин санъати бофандагӣ баргузор гардид, ҳунармандони ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят маҳорати баланди худро ба намоиш гузоштанд. ҳайати ҳакамон асарҳоро аз рӯи асолати миллӣ, ҳамоҳангии рангҳо, истифодаи матоъҳои ватанӣ ва риояи анъанаҳои духти минтақаҳои хатлон арзёбӣ намуда, ин рақобати солимро омили рушди минбаъдаи эҷодкории тарроҳон арзёбӣ карданд. ҳунарҳои худмона ба мардум нишон медиҳем. мисол ҳунарҳои моро бо тамоми давлатҳо мебаранд, дар сарушон мемонанд, бо тӯҳфа медиҳем. бо натиҷагирӣ аз рафти баргузории даври вилоятии фестивал озмуни ҷумҳуриявии як матову садранг, ғолибон бо сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон қадршиносӣ гардида барои иштирок дар даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. барномаи фарҳангии рангин ки намоиши либосҳои миллӣ ва саҳнаҳои театриро дар бар мегирифт ба чорабинӣ шукӯҳи бештар бахшид. исмоил соҳибназариён, искандари саид, шаҳри бохтар, ахбор. имрӯзҳо масъалаи касбомӯзии ҷавонон ва омода намудани мутахассисони баландихтисос ба талаботи бозори меҳнат аҳамияти бештар пайдо кардааст. литсеи саноати нефту гази шаҳри Исфара яке аз муассисаҳои пешқадам дар самти тайёр намудани кадрҳои соҳавӣ мебошад. ҷавонон дар ин даргоҳ на танҳо донишҳои назариявӣ, балки малакаҳои амалиро низ аз худ намуда барои ворид гаштан ба бозори меҳнат омода мешаванд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо.
дар баробари дигар масъалаҳои муҳими хоҷагии халқ дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии мамлакат ба соҳаи таҳсилоти касбӣ ҳамчун самти афзалиятнок ва касбомӯзии ҷавонон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид, зеро мувофиқ ба талаботи рӯз омӯзонидани касбҳои коргарӣ ба шаҳрвандон ва дар ин замина соҳиби касбу ҳунар кардану ба бозори меҳнати дохилӣ ва хориҷии дуру наздик ворид намудани онҳо яке аз масъалаҳои муҳими ҷомеаи мо мебошад. дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии нафту гази шаҳри Исфара ки асосан ба соҳаи саноати кишвар кадрҳои баландихтисос омода месозад, барои омӯхтани илму дониш ва аз худ кардани касбу ҳунарҳои миллию муосир тамоми шароитҳо муҳайё карда шуда, барои ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ва дигар қишрҳои ҷомеа ба касбомӯзии пайваста тадбир меандешанд. дар литсе зиёда аз 300 нафар хонандагон аз рӯи 15 ихтисос ба касбомӯзӣ фаро гирифта шуда, ба онҳо 22 нафар омӯзгорон ва 20 нафар устоҳои таълимии истеҳсолӣ дарс мегӯянд. таъкидҳои пешвои миллат дар мавриди соҳибкасб гардонидани аҳолии мамлакат дар маркази таваҷҷуҳи кормандони ин боргоҳи маърифат қарор дорад, зеро дар ҷаҳони муосир бедоштани ҳунар ва ё ихтисосҳои мувофиқ шахс наметавонад мавқеи худро дар ҷомеа пайдо кунад ва рӯзу рӯзгорашро пеш барад. дар маҷмӯъ бояд таъкид намуд, ки омӯхтани касбу ҳунарҳои миллию муосир дар ҷавонӣ боис ба пешбурди зиндагии шоиста мегардад. аз ин рӯ ҳар як нафарро мебояд, ки новобаста ба самти фаъолият ҳатман як касбро аз худ намояд, зеро касбомӯзӣ омили муваффақият ва таъмини зиндагӣ сазовор аст. дар ноҳияи Варзоб бахшида ба 1050-солагии Робияи Балхӣ озмуну маҳфилҳои адабӣ бо иштироки дӯстдорони шеъру адаб баргузор гардид. дар даври ниҳоии маҳфили адабӣ хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия иштироки фаъолона намуданд. гузориш дар ин хусус. дӯстдорони шеъру адаб, нависандагон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар даври ҷанббастии озмуни робияхонӣ ки бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ташкилу баргузор гардид, иштирок намуданд. маҳфили имрӯза ба макони ҳақиқии шеъри тоҷик табдил дода шуд. робияи балхӣ ва ҷойгоҳи он дар муаррифии забони тоҷику форс дар аҳди давлатдории Сомониён, ҳамаи ин дар аксҳо, саҳначаҳо ва қироати шеъри иштирокдорони ин озмун инъикос ёфтанд. бештари иштирокдорони озмуни робияхониро хонандагону омӯзгорон ва шоирони ҷавони ноҳияи Варзоб ташкил медод. онҳо аз ашъор ва рӯзгори нахуст зани сухансаро ва соҳибдевони тоҷик робияи балхӣ шеъру таронаҳо ва аксу мусаввараҳоро пешниҳод карданд ва аъзои ҳакамон ба ҳунари онҳо баҳои баланд доданд. зиндагӣ будани номи робияи балхӣ як нав эҳтироми доштан, як нав сипоси мардуми тоҷик ба ин бонуи ҳунар, ин бонуи самовар бошад. дар ин қисмати чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ва донишмандону адибон атрофи зиндагинома, муҳтавои ашъори робияи балхӣ ва ташаббусҳои Тоҷикистон дар эҳёи дубораи номи ӯ дар замони соҳибистиқлолӣ суханронӣ карданд. таъкид гардид, ки соли 2025 дар иҷлоси 43-юми конфронси генералии ЮНЕСКО 1050-солагии робияи балхӣ ба феҳристи бузургдоштҳои ЮНЕСКО барои солҳои 2026-2027 ворид карда шуд. аз ҷониби ЮНЕСКО қабул шудани қаъднома дар мавриди бузургдошти 1050-солагии робияи балхӣ далели ҷойгоҳи хосаи меросу арзишҳои фарҳангиву маънавии тоҷикон дар тамаддуни умуми башарӣ мебошад. аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Варзоб саҳначаҳои рангину диданӣ ки давраи зиндагӣ ва эҷодиёти робияи балхиро дар бар мегирифт пешниҳод шуд ва маҳорати баланди онҳо аз ҷониби аъзои ҳакамон баҳогузорӣ гардид. роҳандозии тадбири мазкур имкон фароҳам месозад, ки ҷавонон дар баробари ба илму маориф роҳ овардан ҳамзамон ашъори гузаштагонро аз худ намоянд ва бо доштани дониши баланд саҳми худро дар рушди соҳаҳои гуногун гузоранд. мо хоҳони он ҳастем, ки чунин озмунҳо зиёдтар шавад, яъне ба роҳ монда шавад, мо дар он ҷойҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардем. мақсади ин дар он аст, ки завқу шавқи хонандагон ва рӯҳияи хонандагон баланд ва зиёдтар шавад ва ба илму дониш хонандагон роҳеро пайдо кунанд. дар фарҷом ғолибони озмун, ки аксариятро хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил медод, қадрдонӣ шуданд.
дар донишкадаи энергетикаи тоҷикистон бахшида ба моҳвораи рушди илм конференси байналмилалии илмӣ амалӣ дар мавзӯи саноати кунунии рақамӣ ва рушди энергетика аз нигоҳи олимону муҳаққиқон баргузор шуд. дар ҳамоиш зиёда аз 50 рисолаи илмии олимони дохилу хориҷи кишвар пешниҳод карда шуд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ҳамасола бо ташаббуси донишкадаи энергетикии тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмии амалӣ баргузор карда мешавад ки як қатор олимону муҳаққиқони давлатҳои ба мо дӯсту ҳамсоя бо мақолаву рисолаҳои илмӣ ширкати фаъолона менамоянд. ин навбат бо иштироки масъулини вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии тоҷикистон олимону муҳаққиқон чорабинӣ таҳти унвони саноати кунунии рақамӣ ва рушди энергетика аз нигоҳи олимону муҳаққиқон доир карда шуд. нахуст иштирокдорон аз намоиши дастовардҳои олимону омӯзгорон ва донишҷӯёни донишкада дидан намуда ба кору фаъолияти онҳо баҳои баланд доданд. дар намоишгоҳ дастовардҳои илмию техникӣ ва технологияҳои соҳаи энергетика ба тамошо гузошта шуда буд. сипас меҳмонон аз синфхонаҳои таълимӣ, ташхисгоҳу толорҳои хониш дидан карда аз кору фаъолият ва донишандӯзии насли ҷавон дар соҳаи энергетика бархурдор гардиданд. дар толори донишкада қисмати тантанавии чорабинӣ баргузор гардид. олимон аз филиали донишкадаи энергетикии шаҳри Москва, донишгоҳи техникии давлати Беларусу Тоҷикистон ва дигар макотиби олии кишварҳои ҳамсоя баромад карда рушди бемайлони рақамикунунии соҳаи саноат ва энергетикаро шарҳ доданд ва онро ҳатмию зарурӣ шумориданд. ҳамзамон атрофи мавзӯъҳои илмӣ, хусусиятҳои радиатсионии офтоб дар вилояти Хатлон, лоиҳакашии системаи барқароркунӣ бо истифода аз низомҳои фотоэлектрикӣ дар корхонаҳои саноатии иқтидорашон хурд, сарфакорӣ, қадами ба сӯи ояндаи сабз ва даҳо мавзӯъҳои ҷадид пешниҳоди олимон гардонида шуд. дар фарҷом ба як қатор олимони соҳа ордену сипосномаҳо тақдим карда шуд. кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ бо мақсади риояи дурусти истифодабарии нерӯи барқ, таъмини бехатарии техникӣ ва пешгирии қоидавайронкуниҳо чорабиниҳои маърифатӣ ва тадбирҳои санҷишиву назоратиро идома медиҳанд. ин навбат чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ноҳияи шаҳри нав роҳандозӣ гардид. бо мақсади истифодаи самараноки нерӯи барқ, риояи қоидаҳои истифодаи энергия ва пешгирии талафоти нерӯи барқ дар ноҳияи шаҳри нав бо иштироки кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар як қатор ташкилоту муассисаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ ва санҷишӣ баргузор гардид. зимни баргузории чорабиниҳо масъулини соҳа бо масъулону кормандони муассисаҳои давлатӣ, иншоотҳои хизматрасонӣ ва сокинон суҳбату вохӯриҳо анҷом дода оид ба масъалаҳои сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ, риояи талаботи техникии шабакаҳои барқӣ ва пешгирии истифодаи ғайриқонунии энергия тавсияҳои муфид пешниҳод намуданд. таъкид гардид ки истифодаи оқилонаи захираҳои энергетикӣ яке аз омилҳои муҳими таъмини субути энергетикӣ ва рушди устувори иқтисоди кишвар ба шумор меравад. ҳамзамон масъулин зимни санҷишҳо ҳолатҳои истифодаи таҷҳизоти барқӣ, риояи қоидаҳои техникии бехатарӣ ва вазъи ҳисобкунакҳои барқиро мавриди омӯзиш қарор доданд. масъулин аз сокинон ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳо даъват ба амал оварданд ки дар самти сарфаю сариштакорӣ ва риояи қоидаҳои муқарраргардида саҳми фаъол гузоранд. ҳоло дар шаҳри ваҳдат ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии корҳои созандагӣ дар 140 иншоот идома дорад. гузориши ҳамкорони мо идомабахши ҳамин мавзӯъст. шаҳри ваҳдат дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо бунёд гардидани иншооти гуногун боз ҳам зебою диданӣ гардидааст. айни замон дар деҳот ва маркази шаҳр бо мақсади сазовор истиқбол намудани 35-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои бунёдкорию созандагӣ бо вусъат идома дорад. дар корҳои бунёдии иншооти гуногун соҳа айни замон зиёда аз 1500 сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. бахши хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар минтақаи ваҳдат дар ҳамкорӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри ваҳдат бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии соҳибулкон ва кормандону мутахассисоне ки дар сохтмон ва бунёди иншооти гуногун саҳмгузорӣ менамоянд, мунтазам вохӯриҳои судмандро роҳандозӣ менамоянд. фароҳам овардани шароити беҳтари корӣ барои бинокорон ва сохтмончиён ҳадафи аслии корфармоён, соҳибкорон маънидод гардида
ضمن کارهای فهماندهی مسئولان ابراز داشتند که هنگام کارهای بنیادکاری باید هر یک نفر کارمند پیش از همه تکنیکای بی‌خطری را رعایت نمایند. همچنین ضمن فعالیت مهنتی کارمندان و متخصصان از جانب کارفرما با سر و لباس مخصوصی کاری باید تامین کرده شوند. در مسئله جلب ساکنان با شغل غیر رسمی هم در واخوری امروزه مسئولان ابراز نمودند که شغل غیر رسمی خلاف طلبات قانون‌های عمل کننده مهنت در کشور به شمار می رود و بیشتری حادثه های ناخوش محض در چنین انشاءات رخ می دهد که کارفرما با کارمندان شرطنامه مهنتی به امضا نرسانیدند. مسئولان ضمن از نظرگذرانی از روند کارهای ساختمانی در یکچند انشاءات بنیادشونده در شهر وحدت با صاحب‌الکان و بناکاران عاید بر رعایت طلبات‌های ساختمانی از جمله سر و لباس مخصوصی کاری و در مسئله شغل غیر رسمی و پیشگیری از حادثه‌های ناخوش کارهای فهماندهی را دایر نمودند. اطلاع داده شد که در دایره تدبیرهای بنیادکاری به افتخار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی عین زمان در شهر وحدت در 140 انشاء تدبیرهای سازندگی رفته ایستاده است. در جاده جلب ساکنان به فعالیت بنیادکاری از جانب صاحب ملکان همه کارمندان و متخصصان با شرایط بهتری کاری تامین گردیده طبق شرطنامه مهنتی فعالیت روزمره می نمایند. آینده هم از جانب نمایندگی بخش خدمات نظارت دولتی در ساحه مهنت، مهاجرت و شغل اهالی در منطقه وحدت در همکاری با ریاست اگنتی مهنت و شغل اهالی در شهر وحدت با صاحب ملکان و صاحبکاران و بناکاران چنین تدبیرهای مقصدناک گذرانیده می شود. محمد علی عبدالکریم خیرالله خالمومینزاده، وحدت اخبار. таъмини омодагии аҳолӣ ва сохторҳои дахлдор ба ҳолатҳои фавқулода аз самтҳои муҳими фаъолияти мудофиаи гражданӣ ба ҳисоб меравад. Бо ин мақсад дар шаҳри Панҷакин машқҳои омӯзишӣ ва чорабинии намунавӣ баргузор мегарданд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9 دهه یاری جماعت دهات یاری شهر پنجکین روز مدافع گردنی نمونوی با اشتراک نمایندگان ساختارهای داخلدار، آموزگاران و خوانندگان و ساکنان محلی برگزار گردید. چورابینی مذکور با مقصد بلند برداشتن سطح آمادگی اهالی و خدمترسانی‌های مربوطه به حالت‌های فوق‌العاده، اینچنین تکمیل ملکه‌های عملی در شرایط احتمالی خطر راه اندازی گردیده. فراگیر یک قطار برنامه‌های نظریوی و عملی بود. پیش از آغاز قسم عملی مشق اشتراکچیان دایر به اهمیت مدافع گردنی و نقششان در حفظ جانی و مالی شهروندان اظهار نظر نموده ضرورت آمادگی دائمی به حالت‌های غیر چشمداشت را تاکید کردند. همزمان مهمانان از درس‌های نمونوی دیدن نموده با سطح دانش و آمادگی خوانندگان در سمت مدافع گردنی از نزدیک شناس گردیدند. بعدا با صدا دادن بانگ خطر قسم عملی مشق‌ها آغاز یافت. در آن خدمات مدافع گردنی، طبی، آتش نشانی، خبردارکنی و علاقه، تامینات برق، حفظ ترتیبات جمعیتی و کارکرد سانیتری جلب کرده شدند. هر یک خدمات طبق نقشه مشق وظیفه‌های در نظرشان گذاشته شده را اجرا نموده سطح آمادگی خود را در شرایط نزدیک به حالت‌های واقعی نشان دادند. از جمله خدمات آتش نشانی عمل‌های فوری خاموش نمودن سوختار را به نمایش گذاشته، خدمات طبی برساندن کمک اولیه طبی به آسیب دیدگان مشغول گردید. خبردارکنی و علاقه ترتیب آگاهسازی اهالی را در حالت‌های فوق‌العاده نشان داده تامینات برق و دیگر ساختارها فعالیت خود را در شرایط اضطراری سنجیدند. همزمان خدمات حفظ ترتیبات جمعیتی جهت تامین امنیت و تنظیم حرکت شهروندان تدبیرهای ضروری را عملی نمودند. کارهای سانیتری نیز همچون یکی از بخش‌های مهم مدافع گردنی طبق طلبات مقرر گردیده اجرا گردید. اشتراکچیان با استفاده از تجهیزات و امکانات‌های موجوده نشان دادند که برای واکنش به حالت‌های احتمالی فوق‌العاده آماده می‌باشند. تاکید گردید که برگزاری چنین مشق‌ها برای بلند برداشتن سطح آمادگی اهالی و ساختارهای داخلدار اینچنین کاهش دادن عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده اهمیت مهم دارد. در فرجام اشتراکچیان فعال با سپاسنامه‌ها و تحفه‌ها قدردانی کرده شدند. بینندگان گرامی در همین جا برنامه اخبار به انجام میرسد. خیر سلامت باشید. Кажется, кто-то здесь слишком уютно устроился. Анализы на кишечные инфекции и паразиты по